Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст, зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон. Омда омда як рӯз мондагиш бугум мешанд меамуна. Мебиён хонава. Всё равно мебиён хонава, мебиён ва ё. Меқапам ко. Дия, ту тинҷими, нағзми, дурустми? Не, тинҷи не. Чо кард, худат ба худат гавз дишти? Шавҳарам нестя. 2 рӯз эси. Ҳамин рӯз 7-ми март ва ё нестя. Мана бе, нест. Оддина телефон кардам, гуфти ки шавҳарам хонанда, гуфти ку. Хонанда, ҳа? Наки хони киманда буд, шон намед нафаҳмидосими ту? Ҳама мебиён ку ҳамуно. Ҳа, ҳамо ки хони ошношонанда. Ше. Уф, манижа. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.